ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 20 апрели 2023 дӯстони азиз, барои шуморо як навори пачкаи зур тайёр кардам. бисёри мошинҳои фурӯширо дар мо рӯй кардам. Бардои азиз, озма барои шуморо реклама мекунам. Бо диққат гӯш кунед ки дар имрӯза навор ма чира гап мезанам. мошини Honda Servi ҳастед, Toyota Camry ҳастед, трактори фурӯшӣ ҳастед, Daewoo Leganzi ҳастед. Бардои азиз, Opel Duty, Opel Caravan, Nissan Maxima, Mercedes-Benz, Daewoo Matiz, Volkswagen Passat ва Daewoo Nexia. азиз ва бисёр мошинои арзон ҳам рӯй кардагам. видео имрӯзаро ба қизиқ тоғиша тамошо кунед. боварӣ дорам ки нархи навои мошино шумода маъқул мешавад. агар он кас мошин, хона, замин, квартира дошта бошед, мефуратон ки рекламаш кунам, метавонед ки дар номарои WhatsApp ма бинависед, ман рекламаш мекунам. дӯстони азиз, як дона лайкира бишқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. мерим аку суста. салому алайкум бародаро, апа хоҳарам каме мардори телефони бахват гирифтаги бародаро. бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро канал дорум, подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бим бародаро алиши болисум ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар сафка бесплат на лабоҷ 28 на вилоят хатм ашотимо бародаро дар сафка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. номеремон 97 89 18 18 бародаро. бардорои азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. касе дар канали мо меҳмонай, подписатсия кунед. дӯстони азиз, илтимос як дона лайкира бишқен, ҳамин видеоро ҳама ҷода падилитсия кунед. бардорои азиз, мошини десен Honda Servi будай, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш ана газ бензин кор мекардай. объем моторош 2 литра, коробкаш автомат, баллонош 70%, лабавои ақибаш мега шикастагия, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай. адрес бардоро, яъне ки мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, нархиш мега 20000 сомон. дӯстони азиз, ина марҳамат, ина хеле канали арзон, мошинои арзон барои шумо дӯстони азиз. фақат шумо дастгирӣ кунед, ин каналда ман фақат мошинҳои арзон барои шуморо реклама мекунам. занг зада мошини арзона бихаред. бардорои азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як мошинчаи фасон, беҳад мошинои хубам бардорои азиз, мошинчаҳои зурам бовар ки касе ки пул дошта боша мошиноро мехарада. мошини десем бардорои азиз, Toyota Camry 2, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 2.5 литр, коробкаш автоматай, ҳуҷҷатош бардорои азиз 10 моҳи дига, яъне ки ана мошин 10 моҳ ҳуҷҷат доштаи, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес шаҳри Бохтарда қарор дошта, яъне ки Қирғанда. нархша бардорои азизам 105000 сомон мега, арзон мешава ва алиша мешава ба хонага квартира дар шаҳри Душанбе тарафи Саховат ё ба квартира дар шаҳри Бохтар алиш мекадай. дӯстони азиз, ана хай номерои телефонош ҳаст, занг зада маслиҳат кунед. бисёри бардорои мода мумкин мошинои майда маъқулай, бисёри бардорода тракторои фурӯшӣ дар корай. мақсад ки чӣ мошине ки дар корай бардорои азиз, комментар да бинависед, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. бардорои азиз, трактори фурӯшӣ ана CTZ T170 будай, соли баромадаш 1989, сӯзишвории саралка, моторош мега 100%, мотороша нав кардагия, масла намехӯра, коробкаш механик, ҳуҷҷат дошта бардорои азиз, катокош навай, яъне ки он поҳошайку бардорои азиз амбор навай мега. адрес ноҳияи Хӯросон, деҳаи Чашмасор, ай Душанбе 25 километр дур будай. нархи трактора 100000 сомон мега. касе харидор бошен, биёен мега, ай пеш ҳамин трактор савдо мекунем. бардорои азизам, чӣ хеле ки гуфтам, ин канал сохта шудага барои мошинҳои арзон. марҳамат, гӯш кунед, на бо як мошини арзона. мошини десем дӯстони азиз, Daewoo Leganzi, соли баромадаш 1999, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов сидане бардорои азиз, рангаш сафед, объем моторош 1.8 литр, коробкаш механик. соҳиб мошин мега ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, газ бензин ҳардаш кор мекуна, савдо мешава мега, баллонош навай, хадавоиш нормалли. барои маълумоти бештар занг бизанед. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархиш 15000 сомон мега, арзон мекуна.
бардорои азезам эълона давом метем хаста набошем илтимос мекунам лайкора биҷиқем барои пешравии канали мо. дӯстони азиз, Opel Vectra B яъне ки Opel Duti'ай соли баромад 1997 гуфтагӣ аст. сӯишвориш ана бензин газ кор мекардай. кузов сидан ранги сафед, абъём мотораш 1.6 литр, коробкаш механик. сои мошин гуфтагӣ ки мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дора. сами главни мега кузовай, коробка, мотораш ҳамаш 100%. хотири моҳи шарифи Рамазон хеле нархи арзон мондемаш. дӯстони азиз, мега касе харидор бошем бо муомилат дора. мошин қарор дора дар шаҳри Ваҳдат, нархиш 18000 сомон мега. дӯстони азиз, ана касе харидор бошен занг зада маслиҳат кунед. бардорои азиз, ана чӣ хеле ки медонен ҳози ҳами сезони ҳами караваноя. бардорои азиз, барои ҳами як каравани арзона барои шуморо реклама мекунам. касе ки мақсад ҳами ана мевагида бисёр чизем, бардорои азиз, бисёр мевагира мезанан, ҳар ҷо мебарам, бисёр мошинои хубанда. бошинедесин дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузови караван, соли баромад 1992, сӯзишвориш бензин газ кор мекарда. кузов универсал, рангиш сафед, абъём мотораш 1.6 литр, коробкаш механик. сои мошин гуфтагӣ ки ана мотораш 1.4 буда, 1.6 кадем мега, газ бензин кор мекунад, ягон камбудӣ надора. адрес бардор шаҳри Бохтарда қарор дошта, нархиш 15000 сомон арзон мекунад. бардорои азиз, мошини десия Nissan Maxima. бардорои азиз, яд камбудӣ дора, бо диққат гӯш кунед. Nissan Maxima соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензин, ана кузов сидан. бардорои азиз, рангаш золотисти гуфтагӣ, мотораш D, коробкаш автомат. сои мошин гуфтагӣ ки мошин ана созай ҳуҷҷат дора мега. ана статерш мега товнаду десай заводит нашидесай соз буд мега ҳамхелши. дӯстони азиз, хай дига маълумот аз занг зада мисол ай соҳиби мошин мепурсен. мошин қарор дора дар шаҳри Бохтар, нархиш 18500 сомон мега, арзон мекунад. дӯстони азиз, Mercedes Benz 201 кузов, соли баромадаш 1984, сӯзишвориш дизеле. бардорои азиз, кузоваш сиданай, абъём мотораш 1.8 литр, коробкаш механик. сои мошин гуфтагӣ ки ана мошин техосмотр 1 сола дора, коробкаш 100%, ходовоиш 100%, моторшам 100% буда. бардорои азиз, адрес ноҳияи Бобоҷон Ғафуровда қарор дора, нархиша 19000 сомон мега. касе харидор бошен бо арзон мекунад. номрои телефонаш бардорои азиз, номрои Тоҷикистон, касе да мисол Mercedes дар кора, занг зада бихаренаш. касе бардорои азиз наҳам эълона тамошо кардесай, бига ҳо ака тамошо кардесам давом шуде. дӯстони азиз, мошини десен Volkswagen Passat, соли баромадаш 1998 солай, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов сидан, ранги серебриси, абъём мотораш 1.8 литр, коробкаш механикай. соҳиби мошин гуфтагӣ ки мошин тозаи мега, задагӣ пусидагӣ надора, фақат ана ходовоиш кор дошта. дӯстони азиз, ходовоиш мисол камтар кадан дар кор. адрес шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, документош нав кардагӣ, проблема як мотор проблема баровардагӣ тамом мега. нархиш 14500 сомон арзон мекунад. бардорои азиз, медонам ки хеле мошинои Nexi ҳай кардагиан, мумкин бисёрат беҳад мошинои сабукакан, мисол камрасходан газ қати хито мисол бидонен, касе ҳай кардагия бигаҳо акама ҳай кардагиам. бардорои азиз, Daiwo Nexi соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов сидан. бардорои азиз, рангиш сафед, абъём мотораш 1.6 литр, коробкаш механик. соҳиби мошин гуфтагӣ ки ана срочна арзон мекунам. номером WhatsApp-ам дора мега, нархиш 13000 сомон. бардорои азиз, мошин дар шаҳри Бохтарай. марҳамат, занг зада Daiwo Nexi-ра бихаред. 95 сол, 13000 сомон дар шаҳри Бохтар. бардорои азизам, ибад навори ана мошинҳои имрӯза аз киҷое ки ана мошинҳои арзон рӯй кардан, аз кадом шаҳр ноҳияе ки мошинҳои арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. хай фикр мекунам мошино нархи зур будан. бардорои азиз, илтимос мекунам барои дастгирӣ кардани канали мо як дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен. бардорои азиз, илтимос мекунам каналда подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, ана дастгирии шумо пешравии моай ва чӣ мошине ки мисол шумо дар корай дар комментария бинависед, ма дар
видеои оянда насиб иншолло арзонша барои шуморо реклама мекунам. Бардруи азиз чихеле ки гуфтам ин канал сохта шудааги барои мошинҳои арзон ва ягон кас реклама дошта боша замин хона квартира метавонед ки дар ҳамин номеро рой кунед. ман рекламаи зуруш мекунам. панотон бахто бардруи азиз лайкҳоро фаромӯш накунед. хайяк